бахшида ба рӯзи варзишгарони тоҷикистон ки ҳамасола 10 август ҷашн гирифта мешавад, дар тарабхонаи якачинори пойтахт бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ таҳти унвони «Варзиш пайки сулҳ, дӯстӣ ва созандагӣ» доир гардид. дар ин чорабинӣ устодону собиқадорон, варзишгарони ҷавону кормандони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва дигар намояндагони соҳа даъват гардида буданд. ما در همه مرحله ها دیده آمدیم، فقط تاریخ ملت ما در دوره استقلالیت دریافت کردیم و چیزی که حقیقت از اجدادان ما مانده بود در دوره استقلالیت باز به دست ما خورد و این هم خرسندانه خوشبختانه با دستگیری محترم جناب عالی امام علی رحمان که ما تمام قلها قطار ابد قدرتترین دولت های دنیا پرچمبردار هستیم، در تمام مسابقات سطح جهانی شرکت می‌ورزیم و امروز روزی ورزشگران است. رحمت بر رهبری دولت و ساختارهایی که وابسته به همین کارند. با امروز من همین سابقه‌داران رو جمع کردن، همواره احترام میکنن، میپرسن. این هم یک سیاست خردمندانه رهبری دولت است. استقلالیت با ورزش خصوص با ورزش جمهوری تاجیکستان به نهایت امکانیت‌های بلند دادن که با محض با استقلالیت ببینید که چقدر نتیجه‌های خوبی ورزشی رو ما به دست آوردیم. افتخار از آن میکنیم که رهبریت تحت سروری پیشوای ملت امروز توجه کردن و سابقه‌داران را به این همایش دعوت کردن. Во-первых, ветераны спорта – это люди, те, которые прошли со времен Советского Союза и дожили до этого времени. А молодежи, глядя на ветеранов, должны сделать вывод о том, что мы со временем тоже будем такими. Продолжение, как говорится, спортивных традиций. воқеан ин сана на танҳо ҷашни касбӣ барои намояндагони соҳаи варзиш, балки гиромидошти нерӯ, садоқат ва заҳматҳои онҳое аст ки бо дастовардҳои худ номи ватанро дар арсаи ҷаҳон баланд бардоштанд. лаҳзаҳои муҳиму хотирмоне ки ин ҷо ба мушоҳида мерасид, дидори гарму самимии пирони кор ва насли нави варзиши меҳан буд. аз гӯшаҳои гуногуни ҷумҳурӣ варзишгарони муваффақ ва кормандони соҳаи тарбияи ҷисмониву мураббиёни хизматнишондода ба ин ҷо ташриф оварда ҳар кадоме бо ҳиссиёти баланд аз рӯзи варзишгарон ёд мекунанду онро истиқбол менамоянд. насли ҷавонон ки мебинад ин мана ташаббусу мана диққати роҳбарияти кумитаи ҷавонон варзишро ҷавонон ҳам ибрат мегиранд. баъд мегӯянд ки дар ҳақиқат бибинед ки собиқадорро таваҷҷӯҳ доранд, мана дастгирӣ мекунанд, ҷамъ мешаванд, як назаре мекунанд. ҳаминаш ҳам хуб аст барои рикор муваффақият. худованди мутаол боз ҳамин ҳамавақт парчами ҷумҳуриро шогирдони мо баланд бардоранд ва мояи ифтихори мо гарданд. ҳамаи ҳамин мардуми тоҷикистонро табрик мекунам, таҳният мегӯям, тинҷӣ амонӣ боша, серу пурӣ бошаву мана бинем ки ин қадар ҳар рӯзи сол рӯзи варзишгарон мана бинем собиқадоронро ин қадар ҳурмат мекунанд, ин қадар дастгирӣ мекунанд, мукофотҳои беҳтарин метиҳанд, меҳмондорӣ ҳазор раҳмат.
дар қисмати расмии чорабинии мазкур нахуст муовини аввали раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон маликшоҳ неъматзода ба сухан баромада тамоми иштирокдорони чорабиниро ба рӯзи касбии варзишгарон муборакбод гуфтанд. қайд гардид ки бо ба даст омадани истиқлолияти давлатӣ ва талошҳои ҳамешагии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ғамхориву роҳнамоии раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар кишвар ба таври бесобиқа рушд карда варзишгаронамон ба дастовардҳои баланди байналмилалӣ шарафёб гардиданд. ҳамзамон гуфта шуд ки истиқлолияти сартосарӣ ва муҳайё гардидани шароити инфраструктурии кишвар боис шуда ки тамоми наврасону ҷавонон имкони машқу тамринро пайдо карда мустақиман ба тамоми гӯшаи дунё сафар намуда дар мусобиқаҳо ширкат варзанд. ҳамзамон аз шароити рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ низ ҳозирин ёдовар шуданд. зулфиқор гулаҳмадзода раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зимни баромади хеш аз натиҷаву дастовардҳо ва шумораи медалҳои ба даст омада дар даврони истиқлолият сухан гуфта ба маротиб зиёд шудани натиҷаҳои парчамбардорони меҳанро намунаи баланди ватандӯстии онҳо арзёбӣ намуданд. қайд гардид ки маҳз бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз соли 2015 ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалӣ таъсис ёфтааст ки ин раванд ба рушди соҳа ва натиҷаҳои сатҳи ҷаҳонӣ таъсири бузург гузошт. истиқболи рӯзи варзишгарон ва бо ҳам овардани ду насл дар ин чорабинии тантанавӣ гувоҳ аз таваҷҷӯҳ ва қадршиносии ин табақаи ҷомеа маънидод мегардад. این روز ورزشکاران برای من هم این یک عید است که من خود ورزشکار هستم و این روزی است که تمامی ورزشکاران رو قدر میکنند و آنها رو احترام میکنند. تمامی همکارا و همکسبا و چه ورزشگرا و چه یعنی و نفقه برآمدی‌ها رو میبینی این از همه روز بهترین گویم مگر خطا نمیکنیم. دیگه در این دوران استقلالیت ما با بسیار چیزا یعنی که نائل شدیم و هم ظفریت شاگردا و هم با مدال‌های چمپیونات جهان و چمپیونات المپیک و من درجه‌های بلند ورزشی ما از حساب همین استقلالیت با اون منزل مکان رسیدیم. البته دویم داغی میشیم که شاگردان ما این تمام ورزشگران ما باز هم عیدا پولای بلندتر و عیدا سزاوار دستاوردهای بهتری شد. من که همزمان با استقلالیت وطنم انکشاف یافته ایستادم و خوب میدونم که خوب در خاطر دارم که چی امکانیت‌های ما سال قبل داشتیم و امروز چی تفاوت‌های وجود دارد. امروز ما میتوانیم تمام مسابقه‌های بین‌المللی رو در کشور عزیزمون برگزار نماییم و امروز ما کدام یک از شبکه‌های کشور رو که میمونیم پخش میکنیم به نهایت مسابقه‌های ورزشی گوناگون پخش می شود و در اونجا پرچمبرداران ما با افتخار پرچم کشور عزیزمون رو بلند میبردارند و ما تمام تلاشمون رو میکنیم که هم خودمون هم کسایی که اطراف ما هستند و در آینده نزدیک هم فرزندان خود رو در این ساحه تشویق نماییم و برای پرچمبرداری کشور آماده باشند. дар ҷараёни чорабинӣ ба як қатор собиқадорону устодони варзида ва онҳое ки дар рушди варзиши тоҷик ва омода кардани варзишгарони муваффақ саҳми бузурги худро гузоштанд мукофотҳои пуливу молӣ тақдим карда шуд ки ин раванд метавонад як нав арзгузорӣ ба заҳмати бузургони варзиши кишвар бошад ва аз ҷониби дигар ангезаи иловагӣ барои насли наврас мебахшад то онҳо бо дидани ин манзара боз ҳам талош барои муваффақиятӣ бештар кунанд. бояд ёдовар шуд ки заҳмату талошҳои масъулини соҳа роҳбарону намояндагони федератсияҳои варзишии кишварро ба инобат гирифта ба як қатор шахсони саҳмгузор дар рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш медали шуҷоат ва ҷавонмардии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тақдим карда шуд. ҳамзамон дар ин ҷараён ба як қатор аз кормандони шоистаи варзиш, нафарони хизматнишондода, роҳбарони мактабҳои варзишӣ ва дигар нафароне ки саҳми арзандаи худро дар рушди пешрафти варзиши меҳан гузоштанд сипосномаҳо тақдим карда шуд.
чунин як баргузорӣ чунин як чорабиниҳо ва қадрдонӣ гардидани варзишгарон ин бори дигар метавонад барои варзишгарон як рӯяи дигаро замм кунад ва барои минбаъда ҷиҳати иштирок дар чорабиниҳои байналмилалии минбаъда низ аз ин ҳам болотар муаррифӣ карда бошанд. албатта хурсандиовар аз паҳлӯи дигар он буд ки дар ин чорабинӣ унвон дошт дидори ду насл, яъне дар арафаи дар рӯзи таҷлили варзишгарон аз як паҳлӯ албатта собиқадорони соҳа ва аз паҳлӯи дигар варзишгарони ҷавоне ки имрӯз тамрин мекунанд, машқ мекунанд ва дар оянда умедворем ки онҳо аз ҳамон самараи тамринҳои чандин каратаи худ сазовори ҷойҳо намоён мешаванд дар суҳбати рӯбарӯи кормандони соҳа ва аниқтараш собиқадорони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш буданд. ёдовар мешавем ки имрӯз бештар аз 11 000 иншооти варзишӣ дар қаламрави мамлакат фаъолият мекунад ки аз чунин имкониятҳо истифода бурда мураббиёни тоҷик варзишгарони касбиро ба вуя мерасонанд. таври иттилоъ гирифтем дар 6 моҳи аввали соли 2026 варзишгарони меҳан дар 87 мусобиқаи сатҳи осиёву ҷаҳон ширкат намуда соҳиби 76 медали тилло, 88 нуқра ва 114 биринҷӣ гардиданд ки ин раванд ба муаррифии кишвар ва нуфузи варзиши меҳан саҳми арзанда мегузорад. ҳар боре ки парчами тоҷикистон дар баландтарин нуқтаи майдони варзишӣ парафшон мешавад ва суруди миллии кишвар садо медиҳад, дар қалби ҳар як тоҷик ҳисси ифтихору ватандӯстӣ бедор мешавад. пас варзишгарон аз нафароне ҳастанд ки пайваста барои миллат ифтихор меоранд. имсол ба ман хеле соли муҳим буд. дар чемпионати осиё ҷои сеюмро ишғол кардам ва дар чемпионати ҷаҳон ҷои дуюмро ишғол кардам. боз кӯшиш мекунем ки нақшҳои калон ва меҳнатҳои калон кунем ва кӯшиш мекунем ки соли оянда натиҷаи хуб диҳем. мо ифтихор мекунем ки ба мо ҳама шароит карда ва мо кӯшиш мекунем ки парчами давлатамонро тоҷикистонро баланд дар арсои ҷаҳонӣ баланд бардорем. ман довари дараҷаи байналмилалӣ аз рӯи намуди бокс мебошам ва хушбахтона истиқлолият ба мо имкон дод ки ба ҳамин дараҷаҳо имрӯзҳо ноил гардем. ба тамоми кишвар сафар намуда давлати азизамонро муаррифӣ намудем. истиқлолият ба мо масъулини соҳаи бокс имкон дод ки бокси тоҷикро дар тамоми дунё муаррифӣ намоем. рӯзи варзишгарони тоҷикистон ки аз соли 2015 инҷониб таҷлил мегардад, яке аз иқдомҳои муҳиму саривақтии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта парчамбардорони меҳанро хеле хушҳол мегардонад. дар идома як зумра мураббиёну варзишгарони муваффақ бо унвонҳои тахассусӣ ва дараҷаҳои гуногун сарфароз гардонида шуданд. ҳамзамон варзишгароне ки дар нимсолаи аввали соли 2026 дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун ва чемпионату сабқатҳои байналмилалӣ натиҷаҳои арзандаро ба даст оварданд, бо мукофотпулиҳо аз 2 то 4 ҳазор сомонӣ қадрдонӣ шуданд. воқеан варзишгарони тоҷик имрӯз на танҳо барои медал, балки барои обрӯву нуфузи ватан, барои парчаму суруди миллӣ ва барои ифтихори як миллати соҳибтамаддуну соҳибистиқлол ба майдони рақобат мебароянд ва таваҷҷуҳу қадрдонии онҳо метавонад дар муваффақияташон нақши муассир гузорад. дар ин фазои тантанавӣ як зумра аз варзишгарони имконияташон маҳдуд низ зари таваҷҷӯҳ қарор гирифтанд. ман риштаи самбо ва ҷудо баромад мекунам ва ба риштаи самбо мусобиқаи чемпионати осиё 2023 ҷои дуюм шудам ва чемпионати ҷаҳон 2024 ҷои сеюм шудам ва чемпионати осиёи 2025 хушбахтона сазовори ҷои аввал шудам. ҳозир тайёриҳои мо ҳозир пурра нигаринонда шудааст дар бозиҳои параосиёи япония ва чемпионати ҷаҳони самбоӣ Ташкент мебошад. мо ҳаракат карда истодем ки боз медалҳоро ба даст биёрем. аз нигоҳи ман ҳамин аст ки
меҳнатҳои чандинсолаи варзишгаронро ба назар гирифта ҳамин рӯзи 10 август рӯзи варзишгарон эълон шуда буд. мо ҳар сол дуо мекунем ки аз ин рӯзи варзишгарон ба соли дигар боз саломат бошем ва мо аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз президенти муҳтарами худ бисёр миннатдорем ки ба мо чунин шароитҳоро муҳайё карданд ки имрӯз мо аз ҳар гулчаи тоҷикистони азизу меҳрубон ба маркази шаҳри душанбе омада ин иди варзишгаронро истиқбол мегирем. имрӯзҳо нақши федератсияҳои варзишӣ дар рушду пешрафти намудҳои варзиш хеле зиёд аст. ҳамзамон дар идомаи чорабинии мазкур аз ҷониби роҳбарияти федератсияи ҷиу-ҷитсуи кишвар ба як қатор варзишгарон ва мураббиёни муваффақ мукофотпулиҳо тақдим карда шуд. дар умум сабру таҳаммул ва гузаштани шебу фарӯзи дунёи варзиш ва заҳмату пуртоқатӣ дар тамринҳо ин ҳама барои як ҳадаф аст: парафшон кардани парчами тоҷикистони азизу маҳбуб дар сабқатҳои ҷаҳонӣ. пас варзишгарон фарзандони асили ин диёранд. чорабинии мазкур бо пешниҳоди як барномаи фарҳангӣ ба поён расид. мо насли ҷавонӣ ин диёрем, бар меҳану бар миллати худ аш гузорем. мо насли ҷавонӣ ин диёрем, бар меҳану бар миллати худ аш гузорем. варзиш шарафу нанги ватандори асил аст, варзиш шарафу нанги ватандори асил аст. савганд ки бо номи ватан